иншоаллоh худо насиб карда буд ман мебарам. Ман оз нишон метавам шумо чӣ хел шумо метавонед ки боигаritона баред. Боигарии асосӣ ана ҳамонест ки шумо ҳамроҳатон мебаред вай дунёба. Нигоҳ кунед. Дута одам, мо дута одам мегирем. Дута одам. Якташ, мана дута одам. Мана ду одам мегирем. Мана. Хоб, нигоҳ кунед, дута одам. Инаш камбағал аст, инаш сарватманд аст. Хоб? Камбағал надорад. Худаш муҳтоҷ аст, худаш муҳтоҷманд аст, худаш қарздор аст, худаш ҳамин зиндагиша ба зур барад хуб аст. Хоб? Ҳамин худаги. Ана ин одамаш сарватманд аст. Ин ҳам намозхон аст. Ин ҳам боимон аст. Ягон ҷоба нест ки агар шумо сарватманд шед беимон мешед. Ки гуфт шумо ин гапа? Ҳамин шейхҳои араб ҳамаш беимон аст ме. Ки гуфт ин гапа шумо ба? Ана кун. Агар ки мана ин мардуми одами сарватманд дасти саҳеҳ дошта бошаду, мана мисол зиёдтари мулкаша хайриёт ба расход кунад, барои баракати ин дунёи охираташ расход кунад, созад. Ҳамон пулаша дуруст истифода барад. Мана мисол пуле ки кор мекунад, балисоҳо созад, мактабҳо созад, пуле ки кор мекунад, дасти як камбағала гирад, масҷидҳо созад, як беваи бечорагон ба ёрдам кунад. Ана ҳамон хароҷоте ки берун аз худаш кардагӣ аст барои халқ, ана ҳавай боигарест ки ҳамроҳаш мебарад. Иншоаллоҳ. Ана ҳавай боигарии асосӣ ҳаст. Фаҳмидед? Як ҷо ба як оби нӯшокӣ барорад, як ҷо ба як роҳ кунад, як ҷо ба як ободӣ кунад. Коре кунад ки ҳамин пули чизе ки кор кардагӣ аст ин дунё ҳамаша ба фоидаи халқ истифода кунад то рӯзе ки зинда ҳай. Илме ки шумо ба худо додааст, илма халқ ба тиед. Пуле ки шумо додааст, халқ ба тиед. Вақте ки шумо додааст, халқ ба расход кунед. Аста-аста худо хоҳад ин дунётонам обод мешавад, охирататонам обод мешавад. Як хатоие ки бисёр мардум ба сараш ба ҳаст, ин чӣ? Камбағал ҷаннат бемерад, бой дӯзах бемерад. Ин гапа ки гуфт шумо ба? Кадом ҳадис ман ба далел, ман ба исбот кунед ин гапа? Ягон ҷо ба ин гап нест. Ман 12 солагим 5 вақта намозам. Манам ҳамин ҳамон шариата хондагиам. Ҳам ҷиҳати илмии мусулмониам ман хондагӣ, ҳам ҷиҳати илмии наука. Фаҳмидистед? Барои ҳамон бародари азизам, ин фикри диққат карда анализ карда буред мефаҳмед. Барои ҳамон одаме ин гап хато вақте ки шумо муқоиса мекунед илми ин дунё илми охират ба. Барои ҳамон раббана атина фи дунё ҳасата мегӯяд ва фил охирати ҳасаната. Ин дунём ба ҳам те, он дунём ба ҳам те. Ин дунём ба те ки он дунёма созам. Ин дунё ба парвардигор саломатӣ натиҳад, ҳеҷ кор кардан намешавад. Ин дунё ба парвардигор ақл натиҳад, он дунё ба ҳеҷ кор кардан наметоед. Барои ҳамон ҳаракат кунед ки инашам шавад вашам. Боигарии асосӣ ҳамон чизест ки ҳамроҳатон мебаред. Аз чизе шумо ҳамроҳатон мебаред? Хайру садоқати кардагитона. Мошинтон мемонад, хони кардагитон мемонад. Мактаб сохтед, вай то рӯзи вай рафта истодааст. Масҷид сохтед, вай рафта истодааст. Роҳ сохтед, рафта истодааст. Шумо мурда бурафтед, неки сабобаш рафта истодааст. Дидед? Боигариам роҳаш ёфта бурдан метонед. Агар ки шумо ҳамон хел ният карда меҳнат кунед, ҳамон чӣ мешад. Иншоаллоҳ ки мешад. ҳамина фикраша кардан омо дар кор. Вақте ки ман шумо мегӯям ки не ин хел камбағалмонӣ ва беҳтар аст, худо медонад пага чӣ мешад, одам ҳаракат намекунад ки ҳаёташа дигар кунад. Гумон мекунад ки хай мешад да. Барои бародари азизам, дарсое ки ман дар бораи муваффақият гап мезанам, ино муқоиса накунед вай дар соқати. Вай ба ҷои худаш, агар дар бораи имону, дар бораи чӣ гум, дар бораи ислому, дар бораи намоз гӯед, ма як дарсое мегӯмтон ки ҳо неки бародари азизам, ҳар як чӣ мақомаш аст. Шумо ин чизам фаҳмед, инашам фаҳмед. Ду даст қати осон ку, ду поча қати осон ку. ҳам дунётона, ҳам ахирататона. Дар як дастатон Қуръона доред, дар як дастатон технология доред. Профессионал шавед. Баъд кори ин дунётонам пеш мерад, кори ахирататонам иншоаллоҳ ки пеш мерад. Парвардигор ки қабул кунад ҳар хайру садоқататона рӯза намоза.
ба сабаби ин гуфтаниам ки бародарои азизам, иди қурбон муборак ба ҳамаи шумо. илоҳи парвардигор ба сабаби ҳамин иди қурбон ҳамаи мушкиле ки дар рӯи замин омадааст аин вабо мои ҳамаҳома холӣ кунад. парвардигор илоҳе ки халқи мо мусофирҳо ҷудо ҷамъ кунад. парвардигор илоҳе ки моя якдилу яктану якватан кунад, ки мо ҳамамо меҳрамо зиёд шавад якдигар ва дилсӯзи якдигарамо кунад. парвардигор илоҳи худованд бахшад ҳамаи хатогию камбудии ману шумо, хатогию камбудии падару модари мо бахшад, камбудии халқи мо бахшад, ки халқи мо ҳамаи сарсониҳо ҷамъ шавад. илоҳи парвардигор инсоф диҳад. инсоф диҳад ҳар як одаме ки болои дигар одам давлат дорад, ҳар як одаме ки роҳбар аст ё ба инсоф диҳад. илоҳи парвардигор сабр диҳад ҳар як одаме ки имрӯз мушкилӣ дорад. илоҳи парвардигор шифо диҳад ҳар як одаме ки имрӯз дард дорад. имрӯз парвардигор илоҳи баракат диҳад ҳар як одаме ки ба ният нек кор карда истодааст. илоҳи ҳамаш ба парвардигор касбу кораш ба баракат диҳад. илоҳи худованд пеши кори ҳамин ману шумо кушод ки ману шумо меҳнат карда халқамо ба хизмат кунему обод кунем. иди қурбон ба ҳамаи шумо муборак, ҳамватанои азизам. боб ҳаст саволое ки кадом бизнесҳо дар қишлоқҳо кардан мешавад, дар шаҳр осонтар ку бизнес кардан, дар қишлоқҳо қиинтар. ман мефаҳмам бародари азизам, дар бораи бизнес дар деҳаи ман гуфта ман барномам аст. деҳаи ман гуфта ҳамин хел барнома мебарод. ҳамина диққат кардаистед дар ҳамин чашмаи умед деҳаи ман гуфта барнома мебарод. ман мефаҳмонам кадом бизнесҳо деҳа ба кардан беҳтару хубтар аст, чӣ хел карданаша, чӣ хел бозораша сохтанаша, чӣ кор кардана, ҳамина ман мегӯям. майлаш бораи ҳамон инам гӯш кардаистетон. баъд бо саволҳо ҳаст бизнес дар Тоҷикистон. ман намисол камтар ман шаурма ёд гирифтам, ёки камтар продавец шудам, магазини хӯрока кор кардам, ёки камтар ман ҳозир кор карда истодам дар Россияю кафе ба кор карданам, рафта ҳамина ният дорам дар Тоҷикистон кушам, дилам ба зад мусофирӣ. ҳамин хел гапҳо ҳаст дар комментариҳо нависидаги ҳастетон. бизнес дар Тоҷикистон. ман бисёр намудҳое ки бизнесе ки дар оянда дар Тоҷикистон хеле хуб ба пеш меранд, иноам мегӯям. ман мефаҳмонам чӣ хел кадом бизнесо ба чақа шавед, кадом бизнеса кунед. аз ҳамин ваи мо биеду ҳаракат кунед ки аз ҳамин канали мо ба нависид набошаду. ман дар таги ҳамин ролик шумо амуно буромада нависиду китоби роҳҳои сарватманд шудан дар Тоҷикистонро ёбед ва хонед. то вақте ки ман дар бораи бизнес гап мезанам, вай китоба хонед, вай ба шумо сахт майнаи сари шумо тайёр мекунад. бо китобе яки денга ёфта хонед, ман ва пула беҳад зарур. ин китобо бояд шумо 7 бор 10 бор хонданатон дар кор. ин камаш ба ҳамин китобҳое ки ҳозир гуфтам беҳад зарур. тарзи фикронаи мардуми сарватманд камбағал беҳад зарур хонданатон якчанд маротиба. хоб ин беҳад зарур. агар ки шумо дар ҳақиқат хоҳед ки сифати ҳаётатон дигар шаду, шахсият дигар шаду, бизнес дигар шаду, ҳамин кора кардан дар кор.